даватам пагӯидай ман ғарибум студентам баъди дарс халтур мерам қатъияти сетакентам суме ки айтеҷеке рӯи мена намераса номусаки омаде мо бояд бихонем дарса яхел ғарибон меган студент боши лой дорӣ ё ки бачаи шефӣ ё ки дадаи бой дорӣ нея бисёри мо куранги шумоем фақирем ба савод дохил шидем бояд илми олӣ гирем ки бачаи бой бинам бигабелоям мешидай азоби мо мекашему азоб мона надидай мора ай кӯдаки падару модар мард калон кард менати алолқати мора ғарибӣ равон кард инак да зулмон миягишна мегардем мо мардем сабру тоқат мекунем не ки ай раҳнам мегардем ай хона занг мезананд мегем мо ча ҳама зурай намехом ки зиқ шавам модармон дар раҳи дурай тақдир маро аз хона дур кард ман ғарибам чӣ кунам чунин нависта буд аста насибам падарам модарамро ёд кардам ман танҳо мехоҳам бубинам ёру бародарамро аббаву хоҳар ё дилбарамро оғӯш кунам дӯсту ҳамсарамро ба ёд меяд кӯдаки бепарво будем мегаштем қариби ид меомад қатъи пацану дадаштем ятаи халта да даст дари ҳамсояра куфта иди нав муборак буд бо садои баланд гуфта фарёд мезадем ҳама звачка метаву ама дар якдигар мегуфтем то ки дигарорам фама чӣ хе даврае зур буд ғаме ҳеҷ кара надоштем чӣ ба мо калон шидем кӯдакимона мо киштем дадаҷони солида бе мо гузаронен бахшиш очаҷон хоки почам да зери потонай биҳишт ай номи ҳама студентои ғариб сура гап зад ман овози шумоям да пешай беҳтарин лаҳза худо ҳар як ғариба ба орзуи худ бирасон худо ҷон наҳнареза ашки чашми модарошон ман садои шумоям ма дарди камбағалоям да мардуми ғариб ма дитта дасту дитта поём тақдир маро аз хона дур кард ман ғарибам чӣ кунам чунин нависта буд аста насибам падарам модарамро ёд кардам ман танҳо мехоҳам бубинам ёру бародарамро аббаву хоҳар ё дилбарамро оғӯш кунам дӯсту ҳамсарамро دلبرم رو آغوش کنم دوست و همسرم رو